ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахшти ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ки ҳамаш баҳри шумо омода кардем. Нархҳои мошинҳо сар мешавад аз 7000 сомон. дӯстони азиз, ки ҳамаш мошинҳои арзон бо нархи дастрас. видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кори мо мошинҳои гуфтагии шуморо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо дар охали мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира ягон чиз барои фурӯхтан ҳамхел дошта бошен, ин ҳамхел сурат, маълумот, адреси ҳамаша нависта роҳ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 147 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунен, лайкҳоро гузорем ва навора падиша кунен. рафтем. Яке мошини фурӯшии имрӯза аст ба дуназӣ Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2005 сола ки бензини холия сидифуриш, моторош простой 5 литра, коробкаш автомат, системаи мурши мегад, нахадо инам хели света. 4 диска дорад, 4 ронаи 80%, коробка автомат, кондиционер, электропакет ҳамаш кор мекунад ки нашод ҳуҷҷат ин чизо ягон чиз нафта ин наша аз соҳибашон пурсида мегирен. Мошин нахада мегад, дуруни шарда гаштага аст. срочно сум дар кора мегад, мефурӯшем бо нархи 55000 сомонӣ. одамони харидори кам кардан бошад, бо ягон чиз муомила мекунанд ки бисёри бад не. ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. 55000 сомонӣ 2005 сол бадрон. кадоми шумо агар харидор бошед марҳамат тамос, кадомто ки намехед ради интерес мега нороҳат накунанд. лайкҳоро гузоред, навори мо дар WhatsApp имо то падиса кунен. чӣ мошине ки шумо мехаред дар комментари нависед. мошини гуфтагии шуморо албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем. дуюм мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро мошинаи советский аст ки ваз 21015 аст ки соли бароишаш 2006 сола ки бензини холия сидифуриш, моторош 1.5 литра, коробкаш механика, системаи мушин мегад нахадо. ваз 21015 инам хели светои сафед 2006 сола мошин мегад нахадо. 4 балон 80%, 4 дискаҳои худаш, номери транзит, магнитофон ҳамаш кор мекунад. салоншам тоза. маълумотҳои пурра аниқташа аз соҳибашон пурсида мегирен. хоб нархи мошин ба дуназид 15000 сомонӣ аст ки бо арзон ҳам мешавад. одамони харидор мегад, ай назди капоти мошин мегад, биан агар маххудтон шид арзон мекунем. ин мошин дар пойтахт Душанбеда қарор дорад. 15000 сомонӣ, номерошон билайн аст. кадоми шумо харидор бошед, дигар маълумоти пурраша занг зада гирен. марҳамат. шумо дам агар ман будам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника ҳамихел фурӯхтан надошта бошен, метавонед ки сурат, маълумот, адреси ҳамаша нависта роҳ кунем. мо дар видеои оянда ин ҳамихел эълонда мегузорем. лайкҳоро гузоред, навора падисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дуназӣ Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1996 сола ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторош простой 1.6 литр, коробка механика, системаи мушин мегад нахадо гуфтага аст. соҳибшон 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 балон мегад нав аст. мотор беҳтарин, коробка 100%, задагӣ пушудаки надорад, мушин мегад нахадо. номери транзит ҳамаш кор мекунад, ҳуҷҷат чам кардага, балон мегад нав. мошин бадро мега ягон камбуда дорад. соҳибшон ҳамхел гуфтанд 4 дискаи престиж. нархи мошин мега 12000 сомонӣ аст. мошин харои агар аниқ боша бо ягон сумша минус арзон мекунем. мега срочно тоқа сум дар кора мошинчаи 100% бе ягон камбудӣ. кадоми шумо Daewoo Nexia хар бошед, на мошинчаи тен 12000 сомонӣ, рақамҳои мегафоншон астагаса марҳамат тамос гирен. ин мошинам дар пойтахт Душанбеда қарор дорад бадрон. агар шумо ягон марка дига хел мошин хар мехарен, дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел маркаҳо дар кор аст. мо албатта ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат шумо дастгиритонро фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класс ки сечка серебристи соли бароишаш 1998 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош 1.8 литр, коробкаш механика, мушин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин баъдон объёмни мега соҳибшон ки намедон объёмни кадагия ё ки худаш ҳамхи объёмне 98 сола серебристи мошин мегад хай нахадоай нашод ҳуҷҷат хадавой задагӣ пусидагӣ ин чизо ягон маълумотҳои пурра нест. узри зиёд барое ки ин айбон вобаста намекунад. соҳибшон ҳамихел маълумото навистиянд, яъне ки ҳолати хуб да мегад, дигар ягон маълумоти пурра нест. тоқа вариантҳои суми холия мега алиш намешавад. нархи мошин мега 38000 сомонӣ аст барадорон. нашуд арзон шад, ягон чиз гуфтагӣ нестанд. ин мошин территорияи Душанбе ва Ҳисорда қарор дорад барадорон. территорияи Ҳисор ва Душанбе рақамҳои билайншон навистага аст. кадоми шумо мехарен маълумотҳои аниқтар ва пурраша метавонед аз ҳамин рақамҳои поёмда гирен. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ваз 21006 ки мошинаи советский молодежный чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш кардем.
соли бароишаш бардон азиз 1992 сола ки бензини холия судишвориш мотор 1.5 литра коробкаш механикае мошин мега ҳолати хубда қарор дорад. ин ҳам хеле чӣ ки дар сурат дидесед мошин ҳам хеле сайсени астай 92 сола бензини холия мотор 1.5 дигар маълумотошон данайсад мошин мега фақат ҳолати хубда. кадомитон мехарем бо рафта аз пеши мошин бо дигарша мебинен. нархи мошин мега 7000 сомони аст бародарон бо ягон сум минус мекунанд. инашам дар душанбе пойтахт қарор дорад. бисёр душанбе дӯстон азиз ҳамаш ай душанбе пешро шуда аст ай пойтахта хай рафта мебинен. номерои телефони мегафоншон аст марамат занг занед. мошини фурӯши навбатӣ аст бародарон Toyota Corolla аст ки светои сафед соли бароишаш 2003 сола ки бензини холия судишвориш объем мотораш 1.3 литра коробкаш автомата мошин мега ҳолати хубда қарор дорад. ҳуҷҷатош мега 1 сола ҳаст аккумулятори пачка мега задагасте мошин мега тоза аст ягон камбудӣ надорад. коробка автомат 4 диска 4 балонои нав 1 сола ҳуҷҷат кондитсионер электропакет ҳамаш 100%. маълумотои пураша хай мегирем мошин 2003 сола неки нахаду аст ранги сайсени 2005 нархи мошина мега 46 та гуфтесем бо неки одамоне ки намехарам илтимос занг одаме ки агар мехарам аз 46 та бо ягон сумша мегзарам тоқа сум дара кора мега ба ҳам хотир фурӯш дамонда неки илтимос кардидан ки аймо ки шутоби фаҳмонем ки беҳуда мега нороҳат накунем бародарон азиз. инашам дар шаҳри душанбе пойтахт 46000 сомони номери телефоншон мегафонай. кадоми шумо ки мехаред маҳрамат тамос гирен. шумо дам агар инам хали мошини фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад мошини боркаша гомола телефонай фарқ надорад сурат маълумот чароӣ кунед нами хеле мо эълонда фурӯшта мегузорем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи сирх яъне ки вишнови свет улучаги соли бароишаш 1994 аст ки 1994 сол бензин газ ардаш кор мекунад мотораш 1.8 литра коробкаш механика сайсани мошин мегад нахаду мошин элеганс бародарон азиз 4 электропакет 4 дискаҳои маладӯжни ва 4 балонои 60% дорад. мошин мегад дар нархш арзанда аст мегад срочно пул дар кора мефурӯшем бо нархи 30000 сомони бародарон азиз бо ягон сум муомила мекунанд. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон 94 сол 4 электропакет 4 диска 100% 30000 сомони дар ноҳияи ёвон қарор дорад. одамони харидори конкретно мега занг зананд срочно сум дар кора номерои телефоншон тисела бародарон азиз. кадоми шумо ки мехарен маҳрамат тамос гирен. агар шумо ягон маркаи дигар хеле мошини хар бошед дар комментари нависед ки кадом марка ба шумо дар кора мо мошини гуфтагии шуморо албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем фақат шумо дастгири лайк ва видеоро поделисаш кунед. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Daewoo Matiz аст ки светои золотиристи намхали свет соли бароишаш 2000 сола ки бензини холия судишвориш объем мотораш 1 литра коробкаш механикае мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. Daewoo Matiz 2000 сол бензини холӣ 1 литр мотор мошин мега ҳолати хубда мега 1 сола ҳуҷҷат кадагӣ мегад 4 та калпак ва 4 балонои 60% дорад. мошин мега нахаду аст 100% мегирӣ ҳай мекунӣ корта пеш мебарӣ. хоб ин мошин қарор дорад дар ноҳияи айни дӯстони азиз ноҳияи айни мешавад нархаш 16000 сомони аст ки бо савдо ҳам дорад. мошинхарои Daewoo Matiz боша мега омада мошина аз пеш бинен мошина мега аз дур дида мисол савдо накунед омада аз пеш бинен яъне ки муомила када метиҳем 16000 сомони ин мошин дар ноҳияи айни қарор дорад. кадоми шумо агар харидор бошед ина номерои тиселшон нависегаст аз ҳамин рақамҳо дигар маълумот ча гирен. навора баратон то охираш тамошо кунед ва фикри худтон дар комментара нависед. мошини фурӯшӣ аст бародарон Opel Astra F аст ки дар кузофи хетчбек намхали светои сав соли бароишаш 1996 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекард мотори 1.6 литра коробкаш механика коробкаи мошин мекард ай Opel Zafira. хоб 4 та диска дорад 4 та балонои 80% мошин мегад нахадо мега ҳамаҷош кор мега мотор беҳтарин 100% ҳамаш дурун салом ҳамаш кагнада мега бе ягон камбудӣ 96 сол Opel хетчбек мошин мегад дар ҳолати хуби техника мегирӣ ҳай мекунем. нархи мошина мега 28 та гуфтесем бо савдо ҳам мешавад. ин мошин бошад дар шаҳри Колоб қарор дорад 28000 сомони номерошо номераи Вавилон аст. кадоми шумо ки мехаред ягон маълумоти пураша хоҳед фаҳмидан маҳрамат дар номераи поёнда занг занед дигар маълумотҳои пураша гирен.
دوستان از لایکاتون خیلی اساسی باشه. اگر من بسیار با تکلیف کنم که لایکاتون نگذاریم، برای که لایکاتون خیلی کمی بد است. لایک رو گذارین. چی ماشینی که در کار نایسین البته یفته پیشکش میکنیم نیفتیم با ویدیو آیندهش جداد میکنین. چی ماشینی که در کار در کامنت نایسین البته ما یفته پیشکشتون میکنیم. با تایید است بعد از تویوتا کارولا هست که سویتوی سفید سالی برای 2006 سال که سوزش بنزینی خولیه موتورش 1.5 لیتر کاروبکش اتومات ماشین به حالت خوب ده قرار دارد. 4 تا بالون میگه پاچکای کاروبکش 100% موتور بهترین خداوی کداگی خوب الکتروپاکت کانسانه 4 دیسکا همش 100% بالونش هم 90 گفتم. نرخ ماشین میگه 59000 سومونی است. نشد ارزان کدان یگو چی نگفتن موقعی در نزدیک کاپوت ماشین سودا میکنن. 59000 سومونی 2006 سال است که این ماشین بردار در شهر دوشنبه پایتخت قرار دارد. آدمانی که نمیخرن میگه ردی اینترس میگه ناراحت نکنن برای که آدمی کارگر میگه شتابی وقتی خچونه وقتی مورب نگیرن. آدمانی که میخرن رفته ماشین میگه بیان از دوشنبه میگه از پیش ماشین کاپوت بینن میگه از پیش میگه ماشین ارزان کده اون سوم مینوس میکنن میتونن معلومات دیگه معلومات پروش از رقمای پایین بوده گیرین. ماشین فروشی است بادر باید تگه است مرسدس بنز سه کلاس که سهچکا سریبریستی سالی برای 6 1994 سالی که بنزین است هر دش کار میکرد موتور جای 8 لیتر کاروبکش میخنیکه حالت ماشین میگه نخدو 4 تا دیسکا دارد 4 تا بالون 80% لوک هم دارد الکتروپاکت رادنوی کراسکا سریبریسی و 4 بالون 80% دیسکا لوک الکتروپاکت سفید رادنویش سریبریسی نمرش ترانزیت ماشین میگه نخدو است سروش را میفروشه با نرخ 28000 سومانی بدون عزیز با ارزان میشود. در کامنت را بسیار بردار خواهش میکنه که سهچکاهای ارزان بونه بردون عزیز سهچکاهای ارزان است که ایده با ارزانش نمیشه برای که نخد واسه 28000 سومانی است. اینش هم در دوشنبه پایتخت قرار دارد. یگو معلوماتش اگر کم بودی باشه معلوماتش باید که پورا ما اگر نفهمیده باشین رقمش رو نایستگی است از می رقم پایین بوده میتونیم معلومات پورش گیرین. ماشین در دوشنبه نمرهشون بیلین است. مرامت زنگ زنید دیگه معلومات گیرین فقط لایک بزنین دریغ ندارین. ماشین فروشی نوبتی است بادران واز 21014 است که ماشین سوئدسکی молодежный سالی برای 2008 سالی که سوزش بنزینی خویله موتور جای 6 لیتری پراستوی کاروبکش مکانیکا سایستانی ماشین میگه نخدوه صاحبش میگه که بادران ماشین میگه جای قرض نگرفته میگه پروست از سوم در کار شده میگه مثال میفروشه ماشین میگه نخدوه توزه کاسته میگیری های میکنی نمرش میگه ترانزیت همه جاش کار میکنم همش 100% جای قرض دمیگه گرفتیم ارزان کده میفروشیم. 2008 سال بنزینی خولی نرخ ماشین میگه 17000 سومانی گفته سیم یگو مدام میگه معامله سوز کنم میگه میتیم شه برای که این اکا میگه که من ماشین بیزنس ماشین فروش نیست میگه من نمیفهمم اما که 17000 گفته سیم با معامله سوز میکنه میگه سروشنا سوم داره کرای این ماشین هم قرار داره در شهر دوشنبه پایتخت بادن عزیز نمرهشون بیلین است از همین رقم میتونین پورا معلومات چگیرین. آدمانی که نمیخرن میگه اوی خوش کده که بیهوده میگه ناراحت نکنن کدامی که میخره مرامت تماس گیره ماشین در دوشنبه معامله دارد. اگر شما در خالی ماشین فروشی داشته باشین برادرانی که خونه زمین کوارتیره یا اگه اون چیز دیگه میتونید صورت معلومات چرا کنین ما فروش ده میگذاریم. خب این بود 12 ماشین فروشی ما تا ویدیو آینده.